ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назен саломати хубай боз ҳам пеш сабоат омадем, ҳам қаборои новинка бисёр овардага. Нигоҳ кунен, пастелни биллё, плед, болишт, ҳама чи овардага бо нархҳои арзон. Эҷада пастелни биллё аз 100 сомон сар мешава нархаш. Марамат, касоне ки намедонанд ҷои сабоата, бозори Корвон, тарафи пажарка, ҳафтум дарвоза мешава духтарако. ҳафтум қатор таги навесо инами 143 контейнер 143 контейнер ози ворид мегардем бо ман якта ба якта нархора ҳамаша мефаҳмонамтона нишон метиҳам. ина духтарако ассалом. Салом алейкум барои азизам. Вале ки ваъда дода будем пастелои нав дуромадан. Бисёр дуромадан духтарако поҳо марҳамат кунем. ина нигоҳ кунен сабоат пастелои новинкаи хушро овардагаи духтарако. ози иҷада мо шумода ҳам оригиналша нишон метем, ҳам варианти арзонтаракша. инами тигрора диден чандта принт омадагиам ко хушрӯ. ина фасоноша диден духтаро. ҳам аднатониш ҳастай вайш простинаш, ҳам ҳастай тигрёвиш простинаш. Дурнуш тигровия. О, ина инаш дурнушана тигровияй. Диден простинашам гилдорай, тигровинаю гилдоракай. ина марамат ҳамаш голограмма дораву дигар чизо ҳамаш стрихкодош ҳастай. Салом дӯстон, инак хушхабари имрӯзаи ман ҳамияе ки ҳама духтаро занҳо дигар метавонанд ки хонада убурка накунанд, дамаработ мегиранд, дигар метавонанд ки авқот напазанд, ҳор бигиранд, дигар метавонанд ки хонада нашинанд, бихрам бигарданд. бо ёри апай шоира. Апай шоира шумода ёд метиҳад ки чӣ хел пул кор кардан дар кора, барои ҳамаи коро пул дар кора вабшета. Пул коркунира шумо ҳолӣ намедонед, занҳои хонашин. Барои ҳамин дӯстони азиз, апай шоира шумода ёд метиҳад ки дар ширкати Атоми чӣ хел хонада шиштаги пул кор кардан дар кораи ва зиндагира алиш кардан дар кораи. Дар ширкати Атоми 200 сомона харид мекунӣ дар мобайни 6 моҳ ва сину солут фарқ надорад, дар кадом давлат қарор дорӣ фарқ надорад. Сами главни кори хона дар бадат зада боша шит. Дӯстуш ҳамаш мешава. Сами главни желание пул коркунӣ дар кора. Барои ҳамин WhatsApp-и апай шоира да нависен шумо да пул коркунӣ ёд метиҳад. ино оригиналоян нархошон 350 ина муд 350 сомонай. ози ҳаминора бо варианти арзонша нишон метиҳем. иш чанд сомая 350 ина нигоҳ кунен, ҳамаш стилои фасон, хайтек, тигр чи намуде дар кораитона духтарако. ина нигоҳ кунен, охи чӣ хел хушрӯчаанд. ҳамаш оригинало 350 сомон. то охира тамошо кунен духтарако, арзонорам ҳамаша якта ба якта нишон метиҳем. и чанд сомай? 250 сомон. ана баъд бо ҳастай расветкаҳоша ина 250 сомон. туҳфа мегирен, тамошобино опто мегирен, барои хитон мегирен. биёен пеши сабоҳат ҳамаша арзон кардагай, бори новинка овардагай. ана баъд тигри арзон, варианти арзон тигровка. и чанд сомай? 150. ана 150 сомон диден духтарако хушрӯ 150 сомон хушрӯ. ина марамат тигрои арзонтар дар кор бошад. хоҳен ина 350 сомон, хоҳен 150 сомаш ҳастай. аз инама чанд гилай тиграй фақат ҳамаш тиграй. хулас метавонен тамошобино сурат партоен дар ва как шумода доставка мекунанд. ина беҳтарин вариантҳо дар ҷои сабоҳат. духтарако ана ин пастелни биллё нигоҳ кунен 100 сомон. и ҳам детскиай, ҳам бо инам хе ягодамои калонай. хулас 100 сомон. ҳамаш ягодамай духтарако. ана доодамаш боша ҳози акция шидаги 140 сомон. 180 буд 140 сомон шид. доодама ҳози вайшам нишон метам. иное ки мебинен 100 сомони ягодамай. марамат ира бинен чӣ хел глош бисёрай детски дам бигири хушрӯвай. мисол размерои калонай одамои калон дам одама диванда ба ҳазур мешава. хулас метавонед нависенша сурат мепартоя бо профессионалниёша биненда чӣ хел хушрӯанд. выбориш бисёрай доставка доранд. ҳозир доодамош акция шидаги доодамоорам нишон метиҳанд. ина духтарако доодамоҳош аз ино рисунка бисёр доранд, аз ҳисобе ки ҷо камай. мисол ҳамаш ина бинед боло ба боло мондагай гирифта намешава, бор бисёр омадагай. ина акция шидагиай 140 сомон доодамаш. марамат материалашам нағзакак. марамат ина доодамаш 140 сомон акция кати ҳамаи глош ҳастай. доодамаш
ягонамаш 100 сомон, додамаш 140 сомон. Хулас духтаракон нависеншона бо маълумоти бештара аз худи Сабоат пайдо кунен. Инчунин хеле фосфорниё ҳаст ку гирон мешава. 190 шудагӣ. На 250 сомон буд фосфорниё. Ози 190 сомон шудагӣ на торики да нами глош дигая. Ёш аднатониан 160 сомон каде. Ана фосфорниё духтарако. 190. Аз ин гил бисёр доре на. Ай фосфорниё ам гил бисёр доран духтарако. Шумо нависенша бо суратоша мепартоем ба ҳазур интихоб кунен. Ина. И вай аднатони атласия. Аднатони атлас чанд сомай? 160 кам. И 200 сомон. Ози аксияда 160 сомони шудагӣ тамошобино нигоҳ кунен. Ваяйт. Ҳамаш до одамои хушрӯ. И 190 сомона фосфорни. Мана марамат тамошобино ҳатман ҷои Сабоҳат биёен бозори Корвон тарафи пажарка. Ҳафтум дарвоза. Ина нигоҳ кунен бори наваямаш. Ҳафтум дарвоза духтарако. Ҳафтум қатор. 143 контейнер. И таги нависо мешава. Ина тамошобино ана ин 3D пастело ҳастай. Ира бинен чихи хушрӯчане. چهار ناولچکا دارن ای جای فصل با ویشفکا دار از اینم رسویدکا بسیار ایش من نویسن با صورتش می پرتویا با حضور تماشا کنن بینن که مدلش چخلای نتریده‌اند گلاکوش خبرمادگی ای جای فصل 300 сомония. Аз инам расветка бисёрай 300 сомон. Ини ранги дигаришам бинен чӣ хушрӯчай. Хулас материалошда гап нест. Баъд ёдовар мешавем бори Сабоҳат, бори Тошкент нестай, бори Гуанҷӯя. Бори Гуанҷӯя марамат метавонед бо нависен катишон бо ҳамсӯҳбат шавен маълумоти бештара пайдо кунен духтарако. Пастели билё иҷада беҳад бисёрай нигоҳ кунен. Ҳамаш на борай, ҳамаш бори новинка. کدامشه که میگیرین شما میتوانید با خچونکتی هم صحبت شوین. ادیال کورپا همه چی دارن. وای دخترکو شپرکو اینا 3D دیدین شپرکویی که برومدگی گو گلاکوش شپرکو خچون اینا یوش ویشفکاینا بعد نه شپرکوش خیلی برومدگی راسویتکا بسیار دوره 300 سمای 280 میتین اینا نویسن همش راسویتکوش میپرتن با حضور تماشا کرده انتخاب کنن من دخترکو همه راسویتکوشای میتوانید اینا 280 سومونی گوانجوشه اوریجینالش خریداری کنین بعد نه شپرک ویشیفکا دور 320 سومون 300 کردیم اینا 320 سومون بوده 300 سومون کردن نگاه کنین راسویتکوشه چقدر راسویتکوی فاسونک مانا марамат маълумоти бештар ки дар кор боша Сабоата нависен духтарако суратоша мепартоя интихоб кунен даставкатон мекунан ё ки биёен хутон ай пеш бинен мана атлас нишам будай тамошобино ای اطلسیو چند سم؟ اطلسیو 320 300 میشوه رنگش ایجا نشون کنم 320 سومون ای 300 سومون دا میتین اینا دیدن رسویت کوشه چقدر رسویت کوی فاسون داره مرامت بیاین با پیش خطون بینن انمی بالا همش اس پلس اینا اس پلس اوریجینال قسمی بالای بالا نمی هم رسویت کوش هم مجودم اس پلس رسویت کنم میوین دخترو ایرا بینن همه رسویت کوش هستای نرخش چنده 280 سومون که یه نمود خشروی می اس پلوس همه تعریف میکنه اینا میو همش ویشفکای بعد ماتریالش چه خشرویه چه عجیبه تای مرامت بیاین با خطون پیش تماشا کنن بینن انا ای سرزیچکارا خشرو خریداری کردن دخترکو نگاه کنن از این همه رسویتکوش هستای من سرزیچکوش همش ویشفکای دیدن سفیدش هستای دلچوی سرخ داره همه رنگوش هست مرامت شما میتوانید نویسید یا چند سومن ویشفکا دارش 300 سومون مرامت با کتیخچون هم صحبت شوین اینا یویم ویشفکا دارن 300 سومون دو دمای خشرو کلون انا بعد با این مدل هست ای چند سومای این نمودم 300 سومون همه اینا ویشفکا دارن باری گوانجو یکم سورت مرامت نویسین بختون یا که بیان ای پیش تماشا کنن این نوینکا دیدین براش تور داشتای چند سومای یم 320 سومون میشه ایش 320 سومون دمیتیم خلاص اینا برای نو برای فاسون اومده دخترکو اومده بختون ای پیش تماشا کنن این مدل هم خشو چه چند سومای ایشم 300 سومون خلاص بهترین نوینکوها در جای Сабоҳат سر میشود تا 250 کی هست با ارزان اینا دیدن نقدش دارم 250 پاستنی بلیو از 100 سومون سر میشود دیدن دخترکو من اینا این مدل ای چند سومای
280. ای 280 сомон буде вишивка дорад 280 сомони. Пастельни билё бисёрай модел беҳад бисёрай. Шумо нависен суратоша партоян баъзур тамошо карда интихоб кунед. На баъд болишт мепурсен духтарако болиштои фасон дора нигоҳ кунед. Ай чанд сомон сар меша болиштатон? Ай 50 сомон. Ай 50 сомон сар мешава нархи болишт нархи ядонаш ай 50 сомон. Ина аз 50 сомон сар мешава болиштиш нархиш. Ина марамат иҷада бо дигар намудо ҳастай ҳозир якта ба якта 180 сомон. ина 180 сомон худаш то қая дута дора 180 сомон тамошо бино 200 сомон. ина 200 сомон дута дора да дута дора 200 сомон ина иҷада бо чанд смая Ё ҳастан пилагиёи тоза ҳаста иам 180 сомон. ина пилагиёи тоза будай ду дона дора як пачкашта 180 сомон. Ана баъд бо парои тоза ҳастай парои тоза 100 чанд смая я донаш Як донаш шубая 120 сомон. як донаш 120 сомон ё парои тоза духтарако ира то 200 сомон мефурӯшанд. ина марамат метавонед бо биёен хитон ай пеш тамошо кунед моделҳо бисёрай ҳам болиштои пилагӣ ҳам болиштои парӣ ҳам маша дар ҷои сабоҳат метавонед пайдо кунед. бозори Корвон тарафи пажарка духтарако ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер ҷои сабоҳат рақамош ҳаст наёфтен ҷоша нависенша ё ки доставка хоҳен доставкатон мекунанд. тамошо бино баъд пастелни билё варианти зимистонаш омадай дар ҷои сабоҳат марамат оз нишон метимтона ҳамқа хушрӯан ки ира бинен аҷоибот ина ҳара светкош духтарако ҳамаи чӣ дора диден пастелни билёяй плед дора плед ча ози нишон тем камака ина дидед чӣ ғавси хушрӯай духтарако мана мех дорад аҷоиб хушрӯ пледаш қисми болошам тигрша нишон тем ира бинед духтаро расветкои аҷоиб фасон простин научка баъдан бо инам хеле плед ҳастай нархшон чанд сомон 400 сомон ягон ҷо туҳфаам барен духтарако нигоҳ кунед чихе удобни чихе хушрӯчае барои туҳфа мана марамат биёен ҳатман пеши сабоҳат бозори Корвон тарафи тилобу тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор контейнеро даян 143 контейнер и чанд сомон 140 сомон ай бори гуанҷӯ 100 сомон шидагиай курпаи саб букак и ваям научка ягон чӣ дора и покрывали тоқа ина 100 сомон саб букакан ина расветкошам бисёр будай духтарако ина 100 сомон кадомша мегирен 100 сомони шидагиай тамошо бино нигоҳ кунед ҳамаи ҳами бори нав омада нигоҳ кунед наҷобаҷо кардастиян ина як одамои хушрӯ ё чанд сом боша хушрӯане евростил духтарако 150 сомон фасонишон абин ана баъд материалошон аҷоибот 150 сомон расветкои хушрӯ дора расветкош фасонакай духтаро мана 150 сомон аднатони фасон ина цветчам хушрӯа 150 сомон як одамаяй духтарако касе дар кораи марамат пеши сабоҳат биёен бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер мешава марамат биёен бо ай пеш бинен духтарако и детскиёша 150 сомон иқа хушрӯчан бори гуанҷӯ тамошо бино ина детскиёи новинка омадага 150 сомон марамат касоне ки дар коранд рисунка беҳад бисёр дора шумо бо менависенша худаш суратоша мепартоятона сол якта ба якта мо ҳозир ҷада наметонем нишон дода бор бисёр омадагия ина ира бинай хушчане 150 сомон 150 ана марамат биёен ҳамаи ҳамин борай ҳамаи ҳамин борои новинкай дар ҷои сабоҳат духтарако инчунин адиёлои фасон дора адиёлотон ай чанд сом сар мешавад 450 ина адиёло аз 250 сомон то 450 сомон будая мана анам тараф ҳамаш 450 сомон инаи аввало хулас биёен бо айпеш хитон тамошо кунен боварӣ дору маҳқултон мешавад ира бинен фасон ҳамаш бори гуанҷӯяи духтарако сифатҳои беҳад нағз баъд курпои пиллагӣ доранд курпои пиллагитон ай чанд сом сар мешавад аз як курпои пилагӣ аз 180 сомон сар мешавад то 300 сомонира марамат биёен бо хитон бинен
Ана инчунин духтарако дар ҷои Сабоат анам хек пакривалои фасони дига омад. Нигоҳ кунед навинка жемчугдор. Аҷоиб хушрӯ расветкош бисёрай. Нархошон чанд сомон? 500 сомон. Ина модело 500 сомон. Ина бо 450 махировне. Қа хушрӯи материалше мана. Ижош чанд? Ижам 450. Неёш 500. Иёш бо жемчуг дорам. Ана инош жемчуг дорам 500 сомон. Ана бо арзонош аст та охира тамошо кунед. Да мина бора духтарако марамат. Ана иёш аст ҷонима 500 сомон ашай. Аха. Ина ин модело қавсам 500 сомонан. Ана иёш бошад жемчуг доро 350 сомон. Ина 350 сомон жемчуг дора 350 сомон духтарако. Ана иёш 250 сомон. Ана ин модел бошад 250 сомон. Ина духтарако нигоҳ кунед наулчка дора покрывали болои диван беҳад хушрӯ расветкош бисёрай медонам ки арӯсако бисёр мепурсанд. Баъд бо Сабоат туҳфа дорад. Касе 1,5 да ягон чи харидорӣ мекуна бо як комплекти фасони дига туҳфа мегира бижутерия. Мана ира бинед ё чанд сом? Ё 350. Ина 350 сомон ҳамаш бо наулчка дорад. Аднатуниёшам ҳаст. Ишам бо дига. Ина ин моделам аст. И чанд сом? Иам 350. Ина ин моделам 350 сомон. Шумо бо биёен духтарако бо биёен ай пеш бинен. Леки агар омада натунен хичон сурат мепартоян. Ина аднатуниё. И чанд сом? 250 пахтаги. 250 сомон ай духтарако пахтаги. То болишт будай болои диван 250 сомон. Ози суратча бинен. Ина духтаро покривалора диден чӣ фасона ҳами чанд сомая касе ки ёбту мегира бо арзон меша инам чанд сомая 4 болиш простин дора болои диван хе адиолия инам чӣ хеле ҳаст ҳам хел дорам шай 600 сомон 750 бо 600 ана ин модели 600 сомон буда диден 4 наулчка дора простин дора баъд вай дора покривал 5 болиш дора и чанд сомая 5 ирам 500 мешавад и 500 сомон 750 буд медонистам 750 500 мешавад тамошобино ҷои Сабоата касе намедона бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 мена 143 контейнер марамат биёен бо пеш бинен и чандай сафед дора ва бежви дора 450 ана модель 450 хулас духтарако модель бисёрай шумо агар навори мада тамошо кардан натонистем медонам ки ҷо майда буд ҳамаша хушрӯ нишон дода натонистем метавонед нависед Сабоата суратҳои профессионал нишастае ки мисол болои диван дае хушрӯ ба зур тамошо карда интихоб кунед доставкатон кунанд и чанд сомай ина 500 сомон ина 450 да метиан арӯсако марамат биёен моделҳои беҳтарин шумора интизорай доставка доранд ина омадани бошен биёен духтарако агар омада натонен хичон шумода доставка мекунанд тамошобино нигоҳ кунед парни халатҳои фасон омадаи дар ҷои Сабоат марамат ози ҳамаша нишон метиҳем аз 250 сомон комплект сар мешавад то чанд сомаша ина муш чанд сома буд и 450 ана ин чи қахшроя ана и 500 сомон ай духтарако нигоҳ кунед ҳама чи дора дута халат дора арӯсако бисёр мегиранд мана вай дора полотенца дора ва дигар чизо бинен чӣ хушрӯане аҷоиб ана ин намудаш боша бо 750 сомонаш будай ина метавонед ки аз иноям интихоб кунед чӣ тавре гуфтум аз 250 сомон сар мешавад ишам 450 сомаша ина духтаро а 250 сомаш чӣ хеле 250 сомаша духтарако сурат гӯяниша равон мекуна барое ки борҳози нав омадай ҷобаҷо кардистиян аз 250 сомон сар мешавад аз чототона бигирен ҷои Сабоат бозори Корвон тарафи тилло бозорай тарафи пажаркаи духтарако ҳафтум дарвоза ҳафтум контейнер ҳафтум қатор 143 контейнер бор бисёрай навор бисёр кардем бовар кунед намедонам чӣ гуфтестам хулас шумо нависен рақамош аст дар экран маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед духтаро инчунин тамошобино анам хеле скатертҳои фасон дастархонҳои килонкагӣ мепурсанд барои болои стол ина дар ҷои Сабоат ҳастай марамат 3 метрҳош духтарако 250 сомон донадай обтовиш бо арзон мешада ҳамхел ина чанд модел ҳастай марамат шумо нависенша бо дигар намудоша сурат мепартоя беҳад хушрӯая килонкаша бинен ғавси фасон бадана
این از این طرفش هم عجایب بابونچیکو و انخه تروی اوریجینال خلاص نویسید معلومات بیشتر از خودی سبوات پیدا میکنن این مدلش هم هسته با دیگر از میره میده ترش ارزون تره نویسین با خیلی میفهمونه چون با همین نواری امروزای ما جنبست می شود خیر سلامت باشین